духтури дандон дар шаҳри Москва. Бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. Ҳама намуди бемориҳои дандонро табобат мекунанд. Барои сафед кардани дандон, барои пломба мондани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. духтури дандон бо нархи арзон ва дастрас. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист Тиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Тамошобинони азиз, дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Хабарҳо оиди вазъият дар марзи ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қирғизистон баҳри шумо пешниҳод мекунам. Охирон хабарҳои имрӯза. Вазирони хориҷии Тоҷикистону Қирғизистон даргирии марзиро баррасӣ карданд. Сироҷиддин Муҳриддин, вазири умурии хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон, бо ҳамтои қирғизаш Кулубаев даргирии ахири марзиро баррасӣ карданд. Инчунин аз суҳбат миёни фармондеҳони нерӯҳои марзбонии Тоҷикистону Қирғизистон хабар дода мешавад, ки барои қатъи тирпаронӣ дар марз созиш карда шавад. яъне ки ғайр аз суҳбати вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон бо вазири корҳои хориҷии Қирғизистон дирӯз раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода низ суҳбат гузаронида буд ва баъди ин суҳбат бо субҳи имрӯз миёни Қирғизистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон тирпаронӣ аз сар нав гирифт. Дар тамоми самтҳои сарҳадии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо Қирғизистон муноқишаҳои мусаллаҳона идома дорад. Хабар дод Кумитаи давлатии амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки ҷумҳурии Тоҷикистон субҳи имрӯз соати 6:30 ва 7:30 оташбас эълон намуд ва низомиёни ҷумҳурии Қирғизистон ин оташбасро қабул накарда тирпаронии худшона идома доданд. ва гуфта мешавад ки ҳама гуна ҳолатҳои оташбасро ҷумҳурии Тоҷикистон риоя мекунад ва Кумитаи давлатии амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон қайд кард ки даргирӣ аз он тараф оғоз шуд, ки сарҳадбонони динбогоҳии сарҳадии Коктоши отряди сарҳадии Ботканди Қирғизистон соати 4:50 аҳдшиканона бо истифода аз силоҳҳои вазнин дидбонгоҳи сарҳадии Душанбеи отряди сарҳадии Исфараро гулӯлаборон карданд. Ин буд хабарҳои нав ва хабарҳои охирон оиди вазъият дар марзи ҷумҳурии Тоҷикистон бо Қирғизистон. Дар охир гуфтанием ки мо ҷавонони тоҷик бояд ҳамеша барои ҳифзи ватани худмон омода бошем ва ба мардуми Исфара сабри ҷамил ато мекунем. Сарбозоне ки дар ин муноқиша ҷон додан, худованд ба хонаводаи ва ё сабри ҷамил ато куна ва бояд ҳар яки мо ҳамеша ватандӯст бошему баҳри ватан ҷони худмона фидо кунем, чунки ягон миллати дигар омада ватани моро ҳифз ва ҳимоят намекуна. Мо бояд ҳамеша барои ҳифзи ватани худмон тайёр ва омода бошем ва сипосгузории худмона ба ҳукумат мерасонем, чунки дар ин рӯзҳо, дар ин шабҳо ҳукумат барои ҳифзи шаҳрвандо талошҳои зиёд кардааст ки вазъият ором шавад ва мо низ шаҳрвандо ҳамеша паҳлӯи ҳукумат мебошем. ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.